Хуб, дуруд ҳамватанои азиз, мухлисҳо, муборизҳо ва мухолифҳо. Яъне ки на ин ки мухолифи ҳукумат, мухолифи хидмат мегӯ. Умедворам, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд, хонобод ҳам бошем. Воқеан имрӯз баъд аз як хабар, як дӯстам, як шиносам як хабара гуфт, хеле бигем ки барои ман таъсир кард хабар, хеле аламам кард. Бигем, вақте ӯ гап зад, ман хеле бигем ки ғамгинам шидам, бигум хато намекунем. Барои ҳамн гуфтам, ки яке имрӯз суҳбат кунем қадри инсон дар Тоҷикистон ва қадри саг дар Аврупо. Воқеан ҳам ҳамин қасол дар Аврупо зиндагӣ мекунам, дар Аврупо зиндагӣ мекунам, ман як саге надидам, ки дар кӯча бошада, яъне бесоҳиб боша. Нести, хеле саг нест. Ё соҳиб дора, ё ин ки приют доран, ҳамон ҷое ки уҷада нигоҳ дошта мешавад. Ҳеҷ вақт саг дар кӯча намемонад. Агар сага бизанӣ ё сагат гишна мона, авқот натӣ, ҷарима дорад, то зиндона мерай. Баъд аз ӯ хеле фикр кардам, истодам да, аз саг, яъне ки мо, ё ин ки мо бигем, шояд шумо да сахт таъсир накунад, яъне ки барои сахттарак таъсир кардаантон мегӯм, амо аҳволҳои модарое ки дар Россия мегарданд ку, яъне ки ё ки дар Тоҷикистон имшаб рӯз барф руфта истоданд ку дар кӯчаҳо, яъне қадри саги Аврупо болотар будааст, ки ӯ дар кӯча ягон бор намебинӣ сага. Саг соҳиб дора, банд дора, қати соҳибш аст. Бигем, соҳиб дорада. Аки на танҳо дар давлати худаш. Имрӯз як шинос қати дида мондем, камтар ғамгин тофт. Баъд аз ӯ пурсон кардам, ки гуфтам, чӣ гап аст, гуфтам, хеле ғамгин тофтӣ. Гуфт, ки духтарчама сагаш мурд. Аҳа, гуфтам, хак, гуфтам, ҳичи намекунам, ҳайвонай дак, мо ҳам хеле рафтор мекунем ку. Гуфт, имрӯз оварданаш, гуфт, на баъд не, гуфт, оварданаш, баъд бурдем гур кардем, гуфт. Аз ҳама аҷибаш, сагу пишакҳо қабристон доранд, яъне дар кӯча партофтан, дар як ҷо чиқирӣ гур кардан мумкин набудааст. Қабристон дорад. Мерам, оли қабристони ҳайвонҳоро ҳам нишон метам, кадом намуд кардагӣ ҳастанд. Ман оварданаш, гуфт, ҳайрон шидам. Ман медонам, ки духтарчаю дар Англия мехонад. Ба гуфтам, аз куҷо оварданаш? Гуфт, ки духтарчам қатиш бурдагӣ буд Англияда, дар Англия мурд саг, гуфт. Ӯ духтарчаш дар Англия мехона, ҳам кор мекунад. Аа, гуфтам, баъд чӣ хеле оварданаш, пурсидам да. Гуфт, ки давлат ҳамаша платить кард. Представить кунед, шумо тасаввур кунед, давлат, ҳукумат ҳамаи ҳамун чиза платить кард, яъне оварданша, сага мурдаша соҳибаш хост биёра дар иҷа, давлат платить кард, мега. Оварданша. Шумо тасаввур мекунед? Ман ҳайрон шидам. Баъд камтарак пурсон кардам дар бораш. Гуфтам чӣ хел? Яке гуфтам хай Европа ку як яшкак намедозиву дарша маҳкам мекунӣ, мегирӣ меёриш, чӣ фарқ дора? Гуфт не, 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 ҳамаша қонунӣ кардем, овардем. Яъне касал шид, гуфт, аму балинсада бурдан уҷада, ӯ паспорт дошташ, документ, як саги майдача буд, ман дида будам, як саги майда коки меган ку мода, кокича меган ку. Амта як саги кокича буд, майдаҳак буд. Ман хонаш рафтагием, дидагием сага чанд бор. Сага ҳуҷҷат карда ки мурд дар ҳамиҷа ва овардани ӯра қатъи соҳибаш, соҳибаш қатъи мегира меёранд, маҳкам мекунанд дар ящик гробча карда, ҳамаи ҳамура дар багаж метаҳанд, чӣ кор мекунанд, меёранд, ҳамаи ҳамура иҷозатош, коғазош қатъи, билети соҳибшам ки қатъиш мегира меёра, платит кардааст давлат. Давлат сага мурдаш ай хориҷ оварданда қатъи соҳибаш платит кардааст. Шумо тасаввур мекунед хитон? Қадри инсонаву дар Тоҷикистон ва қадри саг дар Аврупо кадомиш баландтар ҳаст? Кадомиш? Бибинед, Аврупо сагша мурдаша дар берун намонда пул дода, намедонам ку чанд сум расход чида бошад, $50 расход чидагиай, $100 расход чидагиай, $200 расход чидагиай, $500 расход чидагиай, иша ман намедонам чанд сум. Не ки аз Англия мурдаша овардан дар Полша гур кардан сага. Мурдаи тоҷик дар любой ҷо гур шида истодааст. Ана ки савол ба нам муллоҳо, муллоҳое ки доимо мегӯянд ку кадоме ки аз пушти ризқи рӯзӣ ки дар ғарибӣ рава мӯра, ӯ шаҳид мешавад. Шармтон намеояд шуморо ки шумо тоҷикене, инсоне ва миллат ҳами то инами дараҷа фан карден, гирифтен, оварденаш ва мурдаи тоҷик худаш 10 миллион тоҷикае, мурдаш дар тамоми дунё гур шид, дар Амрико ҳам мурдаш гур шид, дар тамоми шаҳру ноҳияҳои Россия мурдаи тоҷик гур шид. Дар ҷое ки талаб кунед ки шумо сар карда дигарот ки набояд ин чиз дар ин ҳолат сурат бигирад. Ҳукумат вазифадор аст ки инора ҳамаша биёра, инора бигира, биёра, инора бигем ки соҳибӣ кунад. Ака саги Аврупо соҳиб дораву, бигем ки ҳукуматаш, адли ҳукумат на танҳо дар инсонҳо, балки бар саг ҳам аст. Қадар адл дорад. Ана ки мо чӣ кор кардем? Мо пешво, асосгузор, сулҳу ваҳдат рӯзи дароз рақсидем. Рӯзи дароз рақсидем. Рақс боша, суруд боша, анам хеле рӯзҳои гарани зур хушбахтӣ боша. Шумо ба тамоми рақс суруд арзанда ҳастед. Аммо фарзанди шумо дар ғарибиҳо кай хок мешавад, ки баъзе инсонҳо аз рӯза намозу аз қабристон гап мезанед. Як рӯз ман савол карда будам, ки чӣ ба ҳамин мусалмону ғайри мусалмонро дар як қабристон гур намекунанд? Чӣ ба мо қабристономонам ҷидо мекунем? Гуфтанда бигем, ки як ташбир омад, гуфт, ки барои он ки мо ҷидо мекунем, мо қабристон ки даромадем, яъне ба мурдаҳо салом метем, ба ғайри дин салом додани мумкин нест, гуфта буд. Барои ҳамон мо мурдаҳомона ҷидо мекунем. Яъне дар савол ҳамин ҷавоба дод. Баҳрол қабул ҷавоба. Аммо ӯ мурдае ки дар Россия мурд, бурдан дар ким ки ҷош гурш кардан, падар, модар, ака, додар як борам рафта дар сари қабраш дуо хонда наметавонад. И аввалин чизе буд, ки бояд ҳамун миллогеро ин чиза ба мардум мефаҳмонданд, ки ҳар як қабристон, ҳар як мурда, ҳар як ба як каф дуо ниёз дорад, ба як каф дуо. Бояд сари қабраш рави, ҳадди ақал як солда як бор, ду бор як каф дуо кунӣ, гуфта. Аммо ё чӣ кор мекарданд? Ё мегуфтанд биҳишт рафт, шаҳид шид, ғариби да мурд, шаҳид шид. Ин шаҳид шидану биҳишт рафтан ин қадар осон боша, ҳамин мулло ҳамашон ғарибӣ рафта мемурданд, ягонташ дар дохил намемурданд. Яъне ки шуморо тасаллиҳ доданд. Дигар ба сари ӯ фарзанд, ки дар ғарибиҳо гур шид, як борам модараш, падараш, акаш, додараш соли рафта як оят тиловат карда наметавонад, ҳамчун мусалмон, ҳамчун мусалмон як каф дуо карда наметавонад. Мефаҳмӣ намера? Вақте мебинӣ, ки дар Аврупо саги қадра дора, дар Тоҷикистон нигоҳ мекунӣ, модари тоҷик, модари тоҷикистонӣ, ки фардо аз уно инами ман ту вори фарзанди беномус бо ба дунё меомадагӣ, модаро дар нави ким ки ҷо кӯча руфта истода, хонаи ким кира тоза карда истода. Баъд чӣ мегӯй дигар? Вақте ки мо инами номус дошта бошем, инами қадар номус дошта бошем, мо дар оянда ба фарзандомон, ба наслҳои ояндамон мо чӣ пример мегзорем, мерем? Ман ростиша намедонам чӣ мегзорем. Яъне чӣ биомӯзанд фарзандо аз мо оянда? Чӣ хел дифоъ кардана биомӯзанд, чӣ хел дифоъ кунанд? Ӯ вақте мебинам модаро, як чиз аста, ҳар чизе ки агар ҳамун чишмда бисёр тофтан гира, оддӣ мешавад. Яъне оддӣ мешава, мерава, қабул мешава. Имрӯзе ки он чизе ки фарзандо дида калон шида истодана, модаро дар ғарибӣ кӯчаи каса руфта истодана, хонаи каса тоза карда истодан, мо чӣ номус дорем баъд аз ин? Чӣ хеле номус дорем? Чӣ хел шумо мегӯед, ки мо мусулмонем? Чӣ хел шумо даъвои ҷаннат мекунед? Аз куҷо шумо ҷаннат мерен? Ягонта аз ҳамун миллот саркардагӣ кадоми ҷаннат мерен баъд аз ин? Аз кадом ҷаннат нахрен шумо ҳарф мезанед дигар? Кадом ҷаннат? Ҳамин аё мераванд, инами мардум меравад ҷаннат, ҳам ҳамёда ҳалол бод ҷаннат. Бовар кунед. Инамиёда ҳалол бод ки сага уровниша ба уровни одам мемона, сагшона дар ғарибӣ намемонанд, гур шава. Давлат аз шоташ платит мекунад ки то ки сага бигиранд биёранд дар инҷа гур кунанд. Ҷаннат инамиёда ҳалол бод. Ҳамин мегуфтаги ҷаннаттон инамиёда ҳалол бод. Ӯ ҷаннат риш монди, ҷаннат намерай. Аузу биллаҳи мин акт падарат налат блядь. Ту ҷаннат мерай ба аҳволат. А? Ва худо баъд аз ҳамин одама дидан ман нафаҳмидам, мерам съёмка мекунам, ҳамун тарафда чӣ будааст? Қабристони саг будааст да. Ӯ аз ҳамун ҷа биромадааст, омадааст будааст тарафи шаҳр, ӯ лави шаҳрда будааст. Ҳол ман мерам ҳар рӯз съёмка мекунам. Ман гуфтам куҷо дааст, ман ҳамуро съёмка кунам гуфтам да, ҳамин қабристони сага чӣ хел аст ҳамун чиш. Ман ҳамуро гуфтам съёмка кунам. Ӯ гуфт он ҳамун поён да, ҳамун кӯча охир да мерай, тарафи дасти рост да гуфт лес мешава, ҳамун пеши лес да и тарафаш қабристони. Бача мошин задааст, ку сахти бад задааст. И тарафаш гуфт қабристони одамо аст, исинтаракаш. Аз ҳамун поёнтар бирай гуфт қабристони саго мешавад. Ман уҷаро медонам, ман мерам уҷара ҳатман барои шумо навор мегирам, гӯем ки то ки шумо бибинен як бор. Барои гап ма сухани ҳози гуфтаистагима барои доказат кардан ва оправдат кардан барои шумо ман мерам ҳамҷара ку съёмка мекунам қабристони сага. Саг, пишак, ҳайвоно, умуман ҳамин ҳайвоно дар ҳамон қабристон бигем ки чӣ мешидааст, гур мешидааст. Ана ки савол ба шумо мардам, шумо номус доред? Шумо номус доред? Номуса медонед чи аст номус? Нанга медонед чи аст нанг, номус чи аст доред? Чӣ хел шуморо виҷдонотон мебардора? Шуморо чӣ хел виҷдонотон мебардора? Шумо он модаре ки ман ту вори фарзанд мезоя, фардо тоҷикистонӣ мезоя, он модаре ки қадраш аз саг паст аст, ё ҳамон артистое ки модарам модарам гуфта рӯзи дуроз суруд мехонем ку дар бораи дар васфи модар. Савол дар шумо да, дар васфи кадом модар шумо нахрид суруд мехонед? Кадом модар? Модаре ки кӯча руфта истодааст, модаре ки дар Тоҷикистон бомжвори кӯча мерува, ҳамура дар васфи ҳамун суруд мехонед? Ё ки фақат шуморо зоидагии оча қадр дорад, дигар оча не? Дигар оча қадр надорад, фақат шуморо зоидагӣ боша ӯ қадр дора. Ҳам хел аст? Блядь, ҳами ислом ҳам хел воспитат мекунам одаморо. Инами ҷа қатима кор мекунанд ҳамун миллате ки ислом овардагӣ аст, ба худо қасам, занаке ки қатъи ӯ кор мекунад ку дар болои сараш яҳуд, астағфирулло, яҳуди кора намекунад, онашо бора ҳайвонворӣ зулм мекунад дар болош. Намега и зан аст. Э бача мегӯ и занак аст, на ки тари кор. Не, не мега да, беғарз аз очаи худаш дигар очара қабул надорад, дигар инсона зан намедонад. Ман чанд таша дидам, як таша, ду таша не, як ҷои дигаш дам рафтам, занак қатъи ӯ кор мекунад ку ваҳшивори зулм доранд дар болои зан. Блядь, инами чиз овардаги аст, инами зулми зан дар болои зулми дар болои зан зулм кардана, ваҳшонията. Раҳм нест, беғарз аз очаи худаш ягон занаку эҳтиром намегузора. Ба худо қасам, ба худо қасам, Беғарз аз очаи худаш ягон зандаку эҳтиром надорад. Ман дидаку факт меорам, ман дидаку, ман гуфтам ёбани в рот, вот дар куҷо аст ин чиз, аслиш аз куҷо омада истодааст, аз кадом менталитети гирифта шида истодааст, ки беғарз аз ира зоидагии оча дигар зан одам нест. Агар ӯ қадри зана медонист, 5-6 таша гирифта таҷовуз мекард. Медонӣ намира? Ӯ қадри зана медонист. Уна як шава афғона дидам, чоп кардам ку, партофтам дар фейсбуку. Гудаки бля 13 сола, 14 сола гудак таваллуд кардаги аст. Гудак дора дар қадаш. Гудакай худаш. Ирам ба номи ислом кардагианд. Ислом иҷозат додаги аст ёда ин кора кардана. Гудак овои чашм мерезона. Ӯ пидараз намефаҳма худаш, ки ёбани в рот 50-60 рафтагиай, баъди 10 сол пиздесш меброя, мембра питух, баъди гудак нав 18-20 сола, 22 сола мешава, и куҷо мерава и? Чӣ кор мекуна и? Уда похринай ҳаётӣ. Фақат ин ҳами ози худаш таҷовуз куна. Фақат ин ҳами ози худаш хов рава қатӣ унамо 10 сола, 12 сола гудак қатӣ. Фикри худ ча мекуна? Онасини ёра расстрел додан дар кор аст, ба худо қасам. Ба худо қасам. Ёра ку расстрел додан дар кор аст. Хеле простой не. Дар ҷое ки ино мусулмонанд, тарбия кунанд инсона, бигӯянд бачам инаиш нодуруст аст, инаиш нодурустора даст наза, дар кор нест, накунед. Ибрат шавен шумо, бля тохи, ибрат. Не, ин чиз, ин чиз вуҷуд надорад. Ин чиз вуҷуд надорад. И чӣ менталитет аст, блядь? Гап занам баъзе дӯстон да сахт нарасад. 2 сум пул ёфтан, бача мо зан ахронда метонем, бояд зани дига мегирем, бояд тай дига мегирем, бача мо мардаке мехронемаш. Инами рӯза шароита фикр карда мекунанд. Фардо чӣ мешавад? Номаълум аст. Сахт нараса, ина мардуми ҳизби Наҳзати Ислом ҳамашон ду тай се тай зана гирифтан, ина шароит вазмин шид. Чӣ шид? Чӣ шид? Як зан дар инҷа, як зан дар уҷа, сарсон, саргардонӣ, дига шиками хичон дар хичон баъзеош дарди сар шидагӣ аст. Имрӯза та фикр нака, фардо та фикр ки фардо чӣ мешавад? Фардо чӣ кор кардан дар кор аст? Фардора фикр карда кор кардан дар кор. Не, инами рӯз. Агар ҳамин модар қадр медошт, ҳар як инсон дигар модарам бачани модари худаш агар медид, эҳтиром мекард, мо дар аҳвол назадем, намезадем. Бибин, мардуми Аврупо як зан мегиранд, як зан мегиранд. Дар ҳамун як зан, як зани тоқа намегиранд. Бибин, як зан мегиранд, ки ӯ зан ҳам зани ӯ боша, ҳам рафиқиш боша, ҷураш, ҳам ҷураш боша, яъне на танҳо занаш, ҷураш боша, дӯсташ боша. Яъне ине хеле зан мегирад. Мо чӣ кор мекунем? Як зан мегирем, дар хона мебандемаш, мезанем биза таваллуд ки, таваллуд ки, таваллуд ки 4-5 та. Баъд мегӯем ин пир шид, бояд ё ша гирифтан дар кор, ё касал шид, табобат намекунем, дигаша мековем. Ушам ҳам хел мекунем, бо дигаша мековем. Зан дар хона, мо рафиқа дар кӯча мековем. Ҳар ҷойда ки каллаҳои дӯсто ки зиёд шидан, проблемаҳо зиёд мешаванд, яъне гапҳо зиёд мешаванд. Баъд ӯ мегӯяд ай 2 та зан дора, ай 3 та зан дора, фикри ӯрам вайрон мекунад. Ё ки ҳар зане ки бисёр дугона дора, фикри ӯам вайрон мешавад. Ҳамин куношнобозӣ худаш оқибат надорад. Хона та вайрон мекардагӣ куношнобозӣ аст. Ҳамин ошногӣ, рафиқӣ, қатъи ӯ ресторан ба ресторан гаштан, кӯча гаштан. Ана ки бибинед, аврупоӣ аз зан мегирад, дар ҳамун зан ҳам рафиқиш аст, ҳам заниш аст. Занои мо агар як чӣ кунад, капаш дуд кардагӣ аст. Аммо ино бигем ки қатъи заношон ҳамчун рафиқ рафтор мекунанд, якдигаришон қатъи ҷураш аст, ҳам занш аст, шавда занш аст, рӯзона ҷураш аст. Барои ҳамоам ино дига удовольство ва дигар бигем чиз аз кӯча намекованд, аз дигар ҷо намекованд. Фаҳмед? Барои ҳамоам ино да зан қадр дорад. Барои ҳамоам занои ё намераванд дигар кӯчаи Россияра буруваву дигар ҷора бурува. Мефаҳмед намера? Мо мардума фақат ваъдаи ӯ дунё метиҳем, ӯ дунё ништиякай, чӣ кор мекунӣ? Созай. Ӯ дунё рафти дига ҳамаш аст. Ҳоли ин дунё да чортай, ӯ дунё да ҳафта мегирӣ. И аст проблемаи аслӣ. Проблемаи аслӣ дар мардум ҳаст, дар раҳбар, раҳбарият, дар бигем дар ин чизо нест, дар мардум аст, мағзи сари мардумда. Ман мегӯм ку ҳамон ки ба моро мусулмонӣ овардагиян ку ҳамон миллатҳо, ман хатиёшон бисёр ҷурамда, дар инҷа рафиқо дорам. Ба худо қасам, беғарз аз модари худаш агар як зана ҳамчун инсон қабул кунанд ку, е ман саг бошам, ман саг бошам агар ку ҳамун миллат беғарз аз очаи худаш як зани дигара ку ба қатори инсон ақаллан қабул кунад, намекунад қабул ба қатори инсон. На ҳурмат, на эҳтиром, на намедонам, нест, нест, ин чиз вуҷуд надорад. Ба худо қасам, ин чиз вуҷуд надорад. Ман гуфтам, и чӣ менталитет аст аз шумо? И чӣ ҳаст ки шумо беғарз аз очаи хитон дигар зана дигар қабул надорен? Ба уровень як инсон қабул надорен. Единственный қадр дора ба шумо очатон, тамом. Яъне ҳам хел воспитат кардагия, ҳамин хел аст. Мефаҳме намера? Ва ин менталитет дар мо ҳам омадагӣ аст. Ман бисёр менталитети худмонро нигоҳ мекунам, мо қатъи гарени монандӣ дорем, бисёр сахт монандӣ дорем. Баъд мегӯӣ ки э бародарам, э ҳамватанам, саги Аврупоро бин, дар як ҷои дига мембара, ӯро давлат пул мета барои оварданаш, давлат коғазоша мекуна мета, консулстваш даводав мекуна барои овардани мурдаи сагаш. Аммо мо чӣ кор кардестем? Действительно дар мо зан қадр надорад. Растаптат карда партофтагӣ ҳастем ки мо модармона қадр намекунем. Мефаҳмед намера? Ман чандта наворо дидам, инҷо ҳаст чандин наворо, ки чӣ хеле рафтор мекунанд ба хонаводаи худшон ва модари худшон. Мефаҳмед намера? Дар инҷа вопрос бигем, савол ҷавоб ҳамаш дар сари мардакҳо мемонад, бачаҳо. Яъне шумо чӣ хел тарбия ёфта истодаед ва шумо ба кадом номус зиндагӣ доред? Савол ба миллаҳову ба одамое ки даъво аз ҷаннат дорад, умед аз ҷаннат доранд ки ё ҷаннат мераванд ба намозхонишон. Савол ба шумо. Ба худо қасам, ҳамин конкреташа гап занам, дар ҳамин Аврупо рӯзе баъд як зан дар як ҷо зиндагӣ мекард, дар ин тарафаш се-чорта украинец зиндагӣ мекард, бачаҳо. Як баъзан ҳолатҳо раҳмхӯрӣ худаш оқибаташ гихӯрӣ аст, яки всё таки. Баъд воқеа мара номусм набардошт. Баъд чанд каса гуфтам ки э бачо, хай ҳамин биенам 20 доллар, 30 доллар партоем, ам 50 долларай, 20 долларай, ки чанд қа метавонад 10 долларай. Ҳамин як хонаи алоҳидара, ҳамо пул надоранд, як хонаи алоҳидара пайдо кунем, мо батем пулша, ақаллан як моҳашай, ду моҳашай битем. Ба худо қасам ку сад баҳона кофтан. Яташ гуфт ки ӯ сатр намекуна, ӯ чӣ коре мекуна, кадан гира, ман чӣ кор дорам? Яташ гуфт ӯ намоз намехона, ма да чӣ дар кораи одами намоз намехондагӣ? 1 миллион гап ай мардум шинавидам, кадоме ҳаст нест. Агар саг бошая, шаҳрванди Тоҷикистон аст, барои обрӯи ватанат кадоме ҳаст нест. Мо намай ӯ менталитетта я тараф, барои обрӯи ватанат. Э бача, пешиш мерам, мешинам, мегӯм бародар, ҳамин хел ситуатсия аст, ҳамин хел шароит аст, ҳамина як чӣ кор кунем? Э ӯ я бермолай, ӯ сатр намекунад, э ӯ зиндагиш ҳамиёва, э ӯ аз минтақаи мо нест, э ӯ кори худш аст. Худо қасам, ман барои чи аз ҳамин мардум бозам дур шидам, аз ҳамин халқи худмо ман дур шидам. Ман пажизн аз ино дур будам, аз мардуммо. Ман ягон бор хеле круг ҷура рафиқ надоштам. Не ки баъд аз ҳамин дидам ки ҷавоно ҷалб шида истодан, гуфтам кош ки дар ҳамин ҷа ҳамин ҷавоно дигар ҷамъ шидана ёд бигиранд, на ин ки тақсим шидана. Бояд мо ҳамамон бари якдигарӣ монда бошем. Яке аз ҳамун стартш омадам, о гуфтанд ту қалиғи, ту қалиға бирорени, қалиға намонен гап занӣ. Э қалиқ ту кори хитак, э лақай ту кори хитак. Не, манам бо хирак када истодам ки бояд мо якҷо шем, якҷо шем, якҷо шем. Не ки омадем, бозам дидем ки ман гуфтам ҳамун значит пеш ҳамун худам тоқа зиндагӣ мекардам, ягонташа намешнохтам, ягонташ мара намешнохт. Кайф сафои худ ма мекардам, кор ма мекардам, пул ма меёфтам, сарам бедард беғам. Гуфти ҳамун гапо се равно ку оқибаташ, гуфти ҳамун гапо доду вой будааст. Ҳамун соз буд. Чо мекунӣ? Инами шинос шидан чӣ дар кор буд? Инами салом алейк кардан, инами бародар гуфтан дурӯғ аст. Ин чиз охи дурӯғ аст, дурӯғ аст, бародари онлайн дурӯғ аст. Ман гуфтам блин, ман зря кардам да ҳамин кора. Не, на самом деле. Ва ман одат дорам, як кора қапидам, значит ман до конца мебарам. Ман ягон бор хел задний ход мезадагӣ инсон нестам, задний ход мезадагӣ одам нестам. Значит старт додӣ, бояд до конца барӣ. Баъд ҳолатҳоро дидам, ҳолатҳоро омӯхтам. Мисол занои мо аз Тоҷикистон меомадагӣ, зано модаро ба ҳамроҳи духтарошон, гудакошон, майда доранд, калон доранд. Дар ҳамо бигӯем ки лагерҳо дар дигар ҷо, хай ман шароити лагерда будагием худам як 2 моҳ ворӣ, 2 моҳ, 3 моҳ будам, 3 моҳ ба фикрам, 3 моҳ будам. Ташаккур ба бародар Манучери Кӯҳистонӣ, бигӯем ки ба мара яъне хона гирифт, омадам, мара файрод кард, гуфт ки набес лагерда, биё якҷоя бестем. Ҳамроҳш бигӯем ки омадам, истодам бисёр бародар бародаре бигӯем, ҳамин печкаш кам кам вайрона. Бародар ҳамқа хизмати бузург кардагӣ аст ки мара намонд бисёр бестам дар уҷа, дар ҳам хел ҷо, барое ки ман нав омадагӣ будам, ӯ пештар аз мо омадагӣ буд. Қиин буд бигӯем ки намефаҳми иҷара чӣ хел хона биёвӣ, чӣ хел бигирӣ, чӣ хел биброи кӯча, ҳоле намедонӣ. Аввалин инсоне ки дар ҳамин Полша бигӯем ки ҳамун хона гирифта, хеле қарздор мамкат сағрава, баҳрол хона гирифта бигӯем ки чӣ кард, мара файрод кард ки биё якҷоя бестем, лагерда набест. Баҳрол ташаккур ба бародар ки ҳамин хизмата кардагӣ аст. Ман хай зиндагии уҷара медонам, воқеан ҳам як инсонда лозим аст. Яъне ягон маблағ лозим аст, як чӣ бояд бихара, як чӣ бикуна. На кам ҳастанд ҳамиҷа, бигем ки мардуми мо. Ман дигар миллатҳоро мебинам, баъзан одаморо худошон кофта ёфта аз ҳамон хел лагеро, аз ҳамватанош, барои ҳамватаношон, бигем ки сабразид карда, аз гуногун кишварҳои аврупоӣ як карта мемонанд худошонда, ҳамун картада пул мепартоянд, кадоме дора. Мисол, баъзе давлатҳое, бигем, уровниш поёнтар, оно рафта харид карда ё ки пул дода, поддержка карда места ҳамо ҳамватаношонада, аз дигар кишварҳо ҳастанд. Воқеан ҳам мебинӣ, ҳавасат мекунада. Яъне мегӯи, ҳамиё як чизи инсонигарӣ доранда, дар ҳамиё як инсонигарӣ дида мешавад. Аммо мо да ин чиз нест, мо да ин чиз нест, ки мо ҳастанд, бисёр модаро ҳастанд, ак дар иҷа дар лагер ҳамо авқот павқотат мета, ҷои хобот мета, дигар пулу қадаре намета, ки бигем ки ягон чизи лозимата бихарӣ. Зубной паста дар кор мешава, щётка дар кор мешава, инсония як либос лозим мешава, бигем ки як худаш мехоҳа алоҳида як хӯрок тайёр куна. Ӯ ба ӯ додагӣ, намедонам, 100-200 злоти, ки 50 долларе ки метава, ҳеч чӣ намешава охи, да, 50 доллар иҷа қиматае ҳамаи чиз. Яъне ҳамуда дар кор ҳаст, да, ҳамин чиз лозим дора мардуми мо даам. Воқеан ҳам дар ҳамин лагерҳо ҳам, бигем, ман ҳамуҷа будагим да, медонам, ҳамин тоҷикиҳои мо, бечора мардуми ҳамин аз Тоҷикистони мо омадагиё, ҳамиё фақат даҳни хӯрдагӣ нигоҳ мекунанд. Ҳамин чизе ки ҳамиё бутан, ҳамро мехӯра. На та бечора позволять намекунад, надора, ёрдам нест, аз ягон тараф нест ёрдам, ки мисол ҳамуно ягон зиндагишона бибинанд. Аз ӯ тараф Эмомалӣ террорист мега, ҳамара сир кардеста, аз ин тараф ягон инсон ба ягонта аҳл нест, ҳар кай пай зиндагии худш аст. Умуман бигем ки мо проблемаи вазмин дорем. Барои ҳаминам Аврупоро сагаш барои ин давлат, ки ӯ саг паспорти полшагӣ дошт, қайди дариҷа буд, яъне дариҷа қайди и давлатда буд, яъне ҳамун паспорта, ҳамун ҳуҷҷата, ҳамун сага эҳтиром карда, аз Англия гирифта оварданд. Аки дохили Аврупо арзон аю, қимат нест, но всё равно агар 1 суман боша, 2 суман боша, 3 суман боша, яъне ҳуҷҷат кардан ҳамун сага, аз духтур ҳуҷҷат гирифтан ва, бигем, упаковка кардан, ҳамуро оварданам, яъне аз пайи ҳамун сагам боша, як одам хеста рафта ҳамин кора кардагӣ аст, да, як намояндаи ҳамин кишвараш хеста рафта ҳамин кора карда, ҳамун сага гирифтааст, овардааст. Мефаҳмӣ, намира? Аммо инее аз қадри мо. Мо барои чи давлат сохта наметонем? Мо барои чи ягон чи сохта наметонем? Проблемаи аслӣ дар инамиҷа аст. Асли проблема: мо фақат почахоида метонем, танқид кардан метонем, як каса омӯхтан метонем, дар муттаҳидӣ 0%. Мо ватанам як тараф мемонем, ҳар ка ба ҳамо ақида ва менталитет ва рафтор ва зиндагии худаш. Агар ки ту ба зиндагии ҳамун вори зиндагӣ накардӣ, ӯ қатъи ту на ҳамватан аст, на дӯст. Балки мара дар Рум гуфтанд, мара дар Рум ҳами гапа дар Рум гуфтанд, ҳамин хел ки мову тура фақат инами дар як ҳаракат будан мон салом алейк медаровард, яъне ки мо салом алейк будем, хотире ки дар як ҳаракат, дар як ҷабҳа будем қатъи мо. Яъне баъд аз рафтанат дигар ман намехоҳам қатъи, яъне ки дигар доду гирифт дошта бошам, рава биё дошта бошам. Вот это мефаҳми, амира? Это медонед, чӣ хеле, чӣ хеле нахеле ку шикофт мекунад таната, медонед, чӣ хел шикоф мекунад таната ку, чӣ хел дардат мекунад ку. Просто механди, мести, мегӯи, ҳамаш 100% ништякай, бародар, ҳамаш хуб аст. Мо салом алейк, мо муҳтоҷ, интизори салом алейк, рави биёи касе нестем. Дар Рум, ба худо қасам, нами шав даштагим. Гуфт ки мо утра фақат нами ҳаракат як мекард. Берун аз ҳаракат гуфт ҳеҷ ки қатъи ман на ягон на хешми, на таборми, на ҷурами, на дӯстми. Мо просто як ҳаракат да будем, халос. Медонед, ман просто ку нам хеле дурунам кунам, хеле чити пичид рафт да, тити пичид дурунам. Неки ку табассум карда истодам дар рӯш. Гуфтам майли, чӣ гап надора, 100%, ягон мушкилӣ нест, мо ягон муҳтоҷ нестем ягон кас қатӣ. Халос, саломат бошӣ. Гуфт ту намоз нахонӣ, гуфт ту рӯза нагирӣ, ту намоз нахонӣ, гуфт ту вообще ягон рукнои дини да туғрӣ намегирӣ. Гуфт ман чӣ қад салом алейк кунам, раву биё кунам. Ба худо қасам, ба худо қасам аст, мегӯм ку. Ман рӯзе шид, ба худо қасам, пурсон шидам яташ тоҷики хидмона намегӯм. Ман гуфтам ки як занак аст, никоҳ кардан дар кор аст. Гуфт ки ту ягон рукни дини да туғрӣ намегирӣ, чӣ хел никоҳот мекунем тура? Гуфтам ҳам хел боша ку, мо инам хел зиндагӣ мекунему аз ҳамун никоҳот гузаштем. Таваккалат ба худо. Ман на чизора дидагӣ ҳастам аз мардуми хидмон. Мо на чиза дидагӣ ҳастам. Мефаҳмед? Вақте ки чандин сол дар як ҷо, як рӯзам бошад, ду рӯзам бошад, ҷонта дар хатар мондӣ, аз хонагиёт маҳрум шидӣ, яъне ин чиз дар як секунд беқадр мешавад. Дар як секунд ҳеҷ каи. Ман ноид накарда истодам ки ман что-то там чӣ дорам, не ки ман гуфта истодам мардум справить шавед, соз шавед, соз шавед, якдигар қатъи дӯст шавед, монен дин мазҳабтона як тараф. Ватан шуморо бояд як кунад, на дин, на мазҳаб, на миллат, на дигар чиз. Ватан Тоҷикистон бояд шуморо як кунад, як ватан бояд шуморо як кунад. Халос. Ӯ фарқ надорад ки аст, ӯ миллаташ урус боша, лақай боша, қаллиқ боша, қатаған боша, тоҷик боша, немус боша, ҳинду боша, динаш дигар боша, масеҳӣ боша, бехудо боша, не имеет значения, тура бояд ватан як кунад. Халос. Агар ҳамин чиза карда натонистен, шумо бидонед, ватанам сохта наметонед, ояндаам сохта наметонед. Ман ира открыто мегӯм, открыто. Барои чӣ? Барои он ки уна мардум дар Россия кӯча руфта истодааст, занако кадом азоб дар хона, барои хона да занака роҳ додан, бачаи тоҷик аз занак секс талаб мекунад ки ту қатъи ман хов кунӣ, ман хона дорам, раҳат метам, набоша раҳат наметам. Тоҷик буданаш не имеет значения аст, тоҷикистонӣ буданаш не имеет значения аст, зан буданаш фарқ надорад, берун барф хунук буданаш фарқ надорад. Аз тамоми муттаҳамии инсон истифода бурдан аст, фақат аз тамоми нотавонии инсон истифода бурдан. Ҳамун зана ту биё қатъи ман хов кун, ман дар хонам раҳат метам. Фақат биё қатъи ман хов кун. Ҳаст духтари хидмон тоҷик аст, дар ҳамин Аврупо 2 ҳафта қатъи ма дар хона, дар як хона истодем, 2 ҳафта. Мобайн да шкафа мондам, гуфтам у тарафи шкаф да. Шаво хидм аз хона мебиромадам, мерафтам то ки саҳар биём. Як даҳан ман нагуфтам ки ту дар хонаи маи, на дар кӯча мондаӣ, ту иҷа вынужденӣ, ту бояд қатъи ма бояд хов кунӣ. 2 ҳафта дар як хона истод, дар хонам истод 2 ҳафта. Рушда нигоҳ кардагӣ нестам, рушда. Истод соқ саломат, як шав ҳамун хонада мондам, и тараф да шкафа кашидам, и тарафи шкафда дига дивана мондам, хов рафтам. Ва дига шав ҳами 2 ҳафта ба худо ин ҳами шав истодагӣ аст, қасам аст. Рафта да вокзал шава рӯз кардам, надоштам пул. Шава да вокзал шишта рӯз кардам, наистодам қатъи духта дар ҳамун хона. Гуфтам ягон гап чап зиёдтӣ нашава, ягон чӣ нашава. Соқ саломат бигем ки то манзилша равон кардам. Дар рӯш нигоҳ накардам. Дар Россия аҳвола бибин. Барои як шаб хов кардан ту биё қатъи ман хов кунӣ, баъд ман дар хонам раҳ метам. И чӣ тарбия ҳаст? Чӣ менталитет ҳаст? Тасаввур мекунӣ ки ҳамин ҳолат да очаи ту монда бошава, як кас ҳамин предложениеро бикуна очада. Чӣ мешай? Чӣ мешай? Фардо духтарат дар ҳамин шароит мона, як бачаи тоҷик бига ки хов кунӣ қатъи мешав, пастелим да бидрой, баъд ман дар хонам раҳ метам. Берин хиник набоша, дар хиники гаштам мегӣ. Мада не имеет значения, мада лишь бы секс дар кор аст, халос айта. Чӣ мешен шумо? Чӣ ҷавоб метен? Чӣ ҷавоб метен? Чӣ тасаввур мекунед худтон? Дар ҳамин ҳолат очатон монда боша, апатон монда боша, хоҳартон монда боша, чӣ хел худтона, фарзандтон монда боша, чӣ хел тасаввур мекунед? Шумо намегӯед ки фардо дар ҳамин ҳолат ҳамин рӯзи духтар, ҳамин рӯзи модар ё ҳамин рӯзи зан шояд дар ягон наздики ма биғалта. Нест и тасаввур. Лишь ба ту биё қатъи ман хов кун. Ва як кас ёфт намешавад ки рава ӯ бачаро биқапа биёра, бишнона наказатиш кунанд ки эй, то ки дар дигарош ибрат дарс шава. Духтарои мо мераванд дар вагонҳои армияно хов мераванд. Ҷои хов надоранд. Ҷои хов надоранд. Мардак зан дора, гудак дора, дар Москва, дар Россия зиндагӣ мекунад. Яке як духтари тоҷик, як модари тоҷики дига агар дар ҳамин хел азоб монда боша, дар берун ягон ҷо монда боша, аввалан занаш раҳ наметавад. Ӯ бевара ки ҷо меёрӣ? Ҳамун зан фикр намекунад ки шӯи ман набоша, шояд фардо ман дар ҳамин аҳвол бизанам. Наёр хона мега. Дар кор нест мега, наёр. Аввалин чиз аст. Мо фақат ба ҳамин нияти секс нигоҳ мекунем як каса. Фақат ба чашми секс, тамом. Беғарз аз секс барои мо ҳеҷ лозим нест. Ягон инсона ба ин хел бигем ки ҳамин инсона дастгирӣ кардан дар кор, ҳамин инсона як кор кардан дар кор. Ман мегӯм, ман дар ягон ҷо надидам. Надидам охи. Ман медидам, мегуфтам ки ман дидам дар фалон ҷо ҳамин кор шид. Лекин надидам. Ҳар чизе дидам, ҳар чизе шунидам, фақат ин ҳамин таҷовуз, ин ҳамин зино кардан, фақат як чиз аз ӯ занак хостан аст, халос. Вот мо то кадом дараҷа омадем расидем. Дар хона зан боша, хай як кас дигара ёрдам ки хай биёр ҷо бите, нигоҳ кане. Ку аввалан ки аз пушти мо дари азобзадагӣ аст. Барои ки агар мо мардак мебудем, дасттой намебудем, ҳукумати дасттой намесохтем, ҳеҷ вақт и зани модар, и духтар рафта дар Россия мардикорӣ намекард. Аввалан и аввалин чиз аст. Яъне айб айби мо аст. Мо як ватан сохта натонистем. Мо номардак ҳастем. Мо сифати мардакӣ дорем, халос. Мардаки хеле намекунад. Ина ёра мардак бугӯй мешава. Ватана бибин чӣ хел сохтан овардан. Ё дастойни мардаканд. Конститутсияра бибин, қонуна бибин чӣ хел кор мекунад. Политсияша бибин чӣ хел кор мекунад. Духтурша бибин чӣ хел кор мекунад. Қадри сага бибин, қадри инсона бибин, ҳар як чизша бибин чӣ хел кор мекунад. Мефаҳмед? Аммо чӣ сохтем? Дар дохили Тоҷикистонам худмон худмона таҷовуз карда истодем, худмон худмона кишта истодем, худмон худмона зиндон карда истодем, худмон худмона террорист гуфта истодем, худмон худмона ватанам фурӯхта истодем. Кӣ карда истодааст? Кӣ? Ай Америка омад ягон кас кард, ай Аврупо ягон кас рафта карда истодааст, аз Афғонистон омад кард, аз Ҳиндустон омад кард, аз Покистон омад кард, аз Хитой омада кард. Не, мо тоҷико худмон карда истодем, мо тоҷикистониё худмон карда истодем. Худмон ин қадар халқа ба тӯҳмат ки зиндон кард? И тоҷики тоҷика зиндон кард, марҳамат бигиред. Ин қадар халқа ки дар бадар кард? Чор тоҷик мондагиша дар бадар кард. Мо аз кӣ бинолем? Аз кӣ? Савол ба шумо, аз кӣ бинолем? Хидмон кардагӣ корро аз кӣ бинолем? Инами воспитани мо аст, ки мо имрӯз якдигарро террорист мегӯем, якдигарро сир мекунем, якдигарро мекушем, якдигарро зиндон мекунем, ватана мефурӯшем, барои нафс куномона мефурӯшем. Унамо истодагиё куношона барои нафс фурӯхта истодан, кушта истодан мардама. Похриншона, лиш би шикамшон сер боша. Вот тарбияи мо, инай аст менталитети мо, инами менталитет аст. Аз кӣ менолен шумо дигар? Кадомита як аврупоӣ омад мардикор кард, кадомита як амрикоӣ омад мардикор кард, кадомита як бегона омад кӯчарӯ кард? Кӣ кард? Хидмон хидмона карда истодем. Мегӯянд ку, барои ҳамин мегӯянд, ки хид кардара даво нест. Мо даво намеёбем дар дардомон, барое ки мо хид карда ҳастем, моро бегона накардааст, ки мо даво биёбем. Мефаҳме намера? Мо единственный зурмон бия Эмомалӣ Раҳмон узбакай, Ятимов лақаяй, ӯ похринай кияй чияй, тоҷикистонияй. Мефаҳме намера? Тоҷикистонияй, фарзанди унам сарзаминай. Барои мара фарқ надора, ӯ миллаташ ҳиндуай, миллаташ лақаяй, қалғай, тоҷикай, фарқ надора. Барои мара тоҷикистонӣ аст. Унамо тоҷикистонӣ аст, нами кора карда истодааст. Хид кардара даво нест. Медонед, баъзан аму мардуми мо мегӯяд, ку худозадара даво даст, хидзадара не. Вақти хидат хита мезанӣ ку, дигар даво намеёбӣ. Медонед намера? Мо хидмо хидмона фурӯхта истодем. Як гурӯҳ ҳукумата меқапем, як гурӯҳ дигар ҷора байномон мезанем, мекушем. Ки кира бикша, ки кира зур биёра, пула бидиз, берин бар пула, насоз ватана, бидиз бар. Ҳама ба умед худо як рӯз не, як рӯз Эмомалиро инсоф мета. 30 сол светатона ки фурӯхт? Эмомалӣ фурӯхт. Чанд миллиард кор кард? Ки ҷо шид пул? Ки ҷавоб мегадаи? Ҳеҷ ка. Хай худо кина як рӯз мардум ба умеди инсофи Эмомалӣ зиндагӣ карданд, намурдан аз и дунё, ҷоншон набромад, фақат умеде ки Эмомалӣ да инсоф медроя як рӯз. Аммо ӯ намедонад, ки худаш да кай инсоф медроя. То он вақте ки агар ту надонӣ худат да инсоф кай медроява, ту номус ва ҳақ ҳуқуқи худта, номус ва фарзандот, занат, модарат, инора ҳимоя кардана кай ту ёд мегирӣ, унав вақт Эмомалӣ да через нихачу инсоф медроя. То он вақт ки ту хомӯшӣ, ӯ инсофе ки дар худат набудагӣ инсофа, дар худат набудагӣ номуса талаб аз Эмомалӣ мекунӣ, ин иштибоҳи ту аст. Инами иштибоҳи ту аст, ки ту дар худат набудагӣ чиза ба каси дигар мегӯӣ, кай аю номус медромада боша. Ту худта савол бите, кай тура номус медроя? Ту савол ба худат бите, кай да ту инсоф медроя? Кай да ту виҷдон пайдо мешава? Савол дар худат бите. Агар ту ба номус бошӣ, ту ба виҷдон бошӣ, ту агар йигит бошӣ ку, ҳеҷ вақт дар кӯчаҳои Россия модарои тоҷик ё ки дар кӯчаҳои Тоҷикистон худаш модарои тоҷик КЖКП-да кор карда барф намеруванд, агар ки ту ба номус мебудӣ. Ин чиз да як номуси Эмомалӣ вобаста нест. Ин чиз да номуси Эмомалӣ вобаста нест, ки фақат мо ждать кунем, кай Эмомалӣ да Худованд инсоф мета, номус мета ва Эмомалӣ Баъд шароита хуб мекуна ва баъд мо беномусо бояд дар ҳам шароити хуб зиндагӣ кунем. Мо интизорем, кӣ мода мекуна? Он номусе ки дар худат набоша, аз касе дига интизор наша. Раҳми худат ба фарзанди худат наёя, раҳми Эмомалиро ба фарзанди худат интизор наша. Вақте раҳми худат дар зану кӯдак ва модари худат намеоя, ту ӯ раҳма аз Эмомалӣ интизор наша. Барои он ки ту худат раҳм накарда истодӣ, ту худат номус накарда истодӣ, ки кадом аҳвол да ҳаст ин модаро, кадом аҳвол да ин зану аст. Та аз Ятимов инсофиш дад дорӣ, та аз Ятимов намедонам раҳмиш дад дорӣ, та ай Рустам номусиш дад дорӣ. Он чизе ки дар худат нест, аввал ӯро дар худат пайдош ки, баъд аз як каси дига ӯро талаб ки. Мисли милловорӣ ҳамара ҷаннат ваъда метиҳанд, хичон ҷанната бовар надоранд, бовар надоранд. Ҳама мега шаҳид шава дар ғарибӣ ҷаннат мерава, лекин хичон шаҳид шидан намехоҳанд, рафтан намехоҳанд. Яке одаморо ку гарени ваъдаи зур метиҳад, уҷа мераи зурай. Агар ӯ бовар медоштанд ку, ӯ ҳоли тои синни соли 50-солагӣ ва 70-солагӣ намерасиданд. Ӯ худошона дар ҷавонишон шаҳид мекарданд ва мерафтанд шаҳид шида. Анами аз асосӣ далел ки ин беномус 70 да даромадааст, ҳолиам ҷавононро шаҳид роҳӣ кардааст. Ҷаннат мерен, шаҳид шен, ҷаннат мерен, шаҳид шен, ҷаннат мерен гуфта ин одаморо роҳӣ карда истодааст. Агар ки ин чиз худаш эмон медошт дар ин чиз, ҳоли ин дар ин синни сол нарасида буд. Ҳоли вақт худша шаҳид карда буд, вақт дар роҳи худо худша бахшида буд, мерафт дар дунё дар ҷаннат буд. Ҳоли барвақт дар ҷаннат буд. Аммо инами дузах бар ин Тоҷикистона бесветира интихоб карда мешина, касофат намехоҳад ҷаннат бирава уҷа. Ки ҷаннат да гуфти ҳам гапо ҳама вақт гармай, ҳама вақт рӯзай, ҳеҷ вақт шаву чӣ намешава. Доимо офтоб астай, доимо ҳамаи чи бепулай, мехӯрӣ мегардӣ. 7 зани дига бепулай, ҳури дига ҳамта бепулай дар пешат бих бигард. Қаср дорӣ, чанд қадар савобу зиёд боша, ҳам қадар қаср зиёд мешава. Ҳамин чанд қадар агар дар ҷавонӣ шаҳид шида бошӣ, ҳамон қадар қаср площадиш калон аст батра. Дар қаср зиндагӣ мекунӣ дар уҷа. Ин фанду фреба бибинед хелтон мекунад. Худшон агар дар ҳамин гуфтошон имон медоштанд, худшон дар ҳамин гуфтошон агар бовар медоштанд, ягон мулло имрӯз гуфт ки ҳам гапҳо аз 25 сола боло набуд. То 25 солагиша худша шаҳид мекард, худша мерафт дар роҳи худо мебахшид, то ки ҷаннат барава, то ки ӯ бача уҷа хеле чиз мондагӣ дар Тоҷикистони бесвет чӣ мековӣ? Чӣ мековӣ дар Тоҷикистони бесвет? Уна як тайдигаш бо буромадааст, қатъи худо гап мезадааст, профессор будааст, намедонам, бо дабараш дита. Ҳамин миллоро аҳамият додем дар ҳолати гап занишон, то ки гапошон таъсирнок шава, ду тарафаш да дута одама тоқи мепӯшонанд, ришакошона мемонанд. Вақти и гап задан мегирад, хаб барашта мешинам тарикадаги. Аҳамият додагӣ намеёра. Амри маъруфро ман аҳамият метиҳем. Ман доим ҳам нигоҳ мекунам, чӣ бари ҳамида ду одам чӣ дар кор аст, хаб када меиста. Сабаб чи аст? Бо ҳам калашона як як ҷумонда ҷумонда мемонад ва бисёр калашона тари мекунад, худошона ғам. Ҳамиё чӣ дар кор ҳастанд? Ҳами ду нафара барои чӣ мешинонанд? Медонем барои чӣ? Барои ки психически дар сари шумо дохил кардан, ки бибинед чӣ хел гӯш карда шидиянд. Шумо ҳам бояд мисли нами гӯш кунед. Бибинед чӣ хел ғамгин ҳастанд. Шумо ё бовар доранд, шумо ҳам бовар кунед гапи ида. Барои нами шуморо психически давление кардан, психически бигем ки дар мағзи шумо дохил кардан, баъд дар ҳам дута одама мешинонанд, ё гап намезананд, ё мағза мезананд, чоя мезананд, сара хам мекунанд. Агар ки 12 соат мило гап занад, 12 соат ё хаб мекунанд, меистанд. Бо мебинад ки бачаҳо гишна шида боша, бас мекунанд, бо мезананд ягон чиз, шикама сер мекунанд, бо давомаш метавад. Фаҳмидед? Ин барои психикаи шуморо ку милоро нигоҳ мекунӣ ки бараш да ду одам шиштагӣ хапай ку, баъд там кӯшиш мекунӣ хаб бишинӣ. Яъне ӯ шумода нишон метад ҳамин чиза. Барои ҳамин кор аст ё. Фаҳмидед? Барои ҳамо бародарои азиз ва бародарои миллаҳо ва бародарои ки Чӣ навишти? Я бор дига бинавис. Бинавис, гуфтиам гапо. Марам дамам тезая, ми дуриям агар суф кунам мегзара, гуфтиам гапо. Ами дури суф кунам мегзара. Ман через телефонам суф мекунам. Ай тараф гуфтиам гапо ки ҳомиладор мешавам баъзеҳо. Ҳеҷ шӯхӣ нафаҳм. Ҳамун номус, ҳамун виҷдон, ҳамун чизе ки дар кор аст ку дар худтон пайдош кунед. Ҳеҷ вақт ӯ номуса, ӯ виҷдона аз Эмомалӣ интизор нашед, аз Рустам интизор нашед, аз Ятимов интизор нашед, аз кадоми дигар. Намедама комментарияшама чиба намеқапайра. Инем бачаи пешво инаҳа баромад. Мегӯем ки бачаи пешвора рӯй кардем, рафт. То он вақт агар ки аз худотон ҳамун номуса наёфтен, пас аз каси дигар ӯро наковен. Наковен. Ҳеҷ вақт наген ки Астанаев фардо биёя, Астанаев хуб аст ва зиндагии моро хуб мекунад. Ҳеҷ вақт и умеда накунед. Ҳеҷ вақт умед накунед ки фардо Ҳоҷи Мирзо президент шавад, зиндагитон хуб мешавад. Ҳеҷ вақт наген агар олими шайхи ягон араба биёрем, намедонам Ҳиндистона биёрем, намедонам тамоми олиморо биёрем, ҳамаш агар якта када парлумон бисозен, президент бимонен аз Тоҷикистон ҳамаш. Агар зиндагитон хуб шава, ма последний одам. Ман бозам шумо дамем. Он вақт зиндагии ҳар яктат хуб мешава. Любой президент бигем ки подчиняться мекуна, тарсида аз халқ кор мекуна, он вақте ки шумо ҳамун номуса, ҳамун виҷдона, ҳамун нанга дар худтон агар пайдо кунед, ҳар яктат. И конкретно гуфти ҳамун гапо сухани ма барои шумо аст. Ҳеҷ кадомит интизор нашен ки Ҳоҷи Мирзо бия инсоф дора, фалонӣ инсоф дора. Дар ин дунё ҳеҷ ка ба ҳеҷ ка раҳм намекунад. Он вақте ки он инсон медона омад барои кардагиш аз халқ ҷазо мегира, танҳо тарс метавона барои инсона инсоф бита, номус бита, адолат бита. Аз тарсидан аз халқ, тарсидан аз революсия, тарсидан аз инқилоб, аз ана ҳамин чиз инсоне ки натарса, ӯ ягон мегӯм ку агар ҳамаи миллои Тоҷикистона биёр, агар парлумон бисоз, агар то ҳамуно натарсанд, фардо инқилоб мешавад, фардо революсия мекунанд, фардо ягон чи мекунанд. То агар аз ҳамин чиз натарсанд, ӯ ҳамаи корро дар ҳаққи шумо мекунад. Ҳамаи корро дар ҳаққи шумо мекунад. Ман инро гарантитон метам 100%. Агар ки имрӯз шумо ӯ номуси инсофа дар худтон пайдо мекардед, Эмомалӣ Раҳмон медонист ки революсия мешавад. Эмомалӣ Раҳмон медонист ки барои свет мардум меброянд, мекананд гӯштоша. Эмомалӣ Раҳмон медонист ки барои як мурда дар берун мондан мардум мехеза, революсия мекунад. Агар як мурдаи тоҷик дар берун мемонд, агар як рӯз светотона мекиштанд, агар як рӯз агар медонист ки шумо талаби отопление мекунед, наметона карда чапаш мекунед, президенти нав мемонед. Агар дар имрӯз то оғлотон агар отопление намешид ку, мара дарун туф кунед. Ҳар коре ки Эмомалӣ мекунад, барое ки уверен аст ку, шумо хап мекунед. Яъне инами боварӣ қатъ мекунад. Фардо агар любой кас ҳам биёяд, то он вақте ки шумо имрӯз нишон натен кӣ будантона миллат, чӣ рафтор мекунен инсоне ки адолат намекунад, чӣ хел революсия мекунен, чӣ хел инқилоб мекунен, чӣ хел чапаш мекунен, то агар ӯра нишон натен шумо имрӯз ободии фардотона фикр накунед. Фардотон обод мешава гуфтаги гапаку фикр накунед. Мефаҳмед намира? Фикр накунед. Барои он ки бозам фардо шуморо як кас метавона ба чорта гуфти ҳамн гапо ту тикал тутмо никал шер қатӣ ку фантон кунад. Боз метавона фантон кунад, боз 30 соли дига ғуломи ӯ шен, боз 30 соли дига молотона бидизда, баъд аз ӯ бод бихезен, ба бо нола кунен, бо зора кунен, бо хоҳиш кунен, бо намедонам инсофу адл адолат аз ӯ ждат кунен, боз инами кор такрор шидан мегирад. Имрӯз ҳамаро дар худтон пайдо кунен, бихезен, условиётона бояд ҳукумат, халқ бояд условияша дошта бошад дар ҳукумат, халқ дар ҳукумат условияша дошта бошад. Ҳукумат ҳама вақт бидонад ки малейший движение революсия мешавад. Унав вақт ватан ям хеле ку ракетаворӣ пеш меравад, ракетаворӣ. Ҳамине тари нест ки Эмомалӣ одих кунад, чизе фора дар болотон бикунад, шумо нақ намегин. Охи чӣ кор кунад? Ранги ҳамо як передача тамошо кардам дар бораи як ду духтарак як ҷо меҳмонӣ мераванд, як ташкилида мераванд. Бигем ки баъд полисияда заявление метаҳанд ки моро таҷовуз карданд, гуфта. Ва полисия вақти ӯра телеканал мебуроранд, шумо ҳам дидагием, фикр кунам ӯра дидагием, ва мегӯянд ки ӯ ду каса таҷовуз кардан амрама мега. Баъд мега ки баъд тира кардан, мега ки не, мега чӣ ба накардан тира, мега ки барое ки ман нахостам. Представить кунед, таҷовуз через хоҳиш мешида будааст. Яъне ки то он вақте ки агар бибинед, ӯ хост таҷовуз шид, ӯ хаб кард таҷовуз шид, и иҷозат надод таҷовуз карданда, яъне ки ду каса ӯро таҷовуз карданд. Ҳозир айнан ҳамин ситуатсия аст. Агар ки мо хаб кардем, мо таҷовуз мешем. Яъне инами аҳвол аст, инами таҷовузи зиндагӣ аст, инами ҳар чизе ки мо шида истодем инами аст. Ҳамватанои азизам, умедворам ки достаточно фаҳмидем. Нафаҳмидагитон повторно гӯш кунед, бо намефаҳмем бо повторно гӯш кунед, бо намефаҳмем бо повторно гӯш кунед. Охирон бор неми калимаро мегӯм баротон. Он вақте ки номус, виҷдона ҳар як тоҷикистонӣ адла, инсофа дар худаш пайдо накунад, ӯро аз каси дигар интизор нашад. Ӯро ҳеҷ кас дар ҳаққи ту намекунад. На Эмомалӣ, на Рустам, на Сомон, на Тахмина, на Сосон, на гуфти ҳамн гапо ятим, на сағра, на бесоҳиб, ҳеҷ кас дар ҳаққи шумо адл намекунад. Барои он ки шумо дар худтон адл накарда истодед. Шумо барое ки дар худтон адолат накарда истодед. Оянда меомадагишам анами чунон ҳамроҳи шумо рафтор мекунад. Ҳамин чунон. Ҳамин Эмомалӣ кард. Шояд бадтар аз ин рафтор кунад, бо бадтар. Шояд бадтар аз ин рафтор кунад. На ин ки камтар, бадтар. Мефаҳмед намера? Барои ҳамо хонатон обод боша, саломату сарбаланд бошед, номус, виҷдонотона дар худтон пайдо кунед, бихезен, бигӯен ки чӣ ба инаи модар дар кӯча ҳаст, чӣ ба инаи модар кӯча мерӯа, чӣ ба дар Тоҷикистон свет нест, чӣ ба отопление нест, чӣ ба ов нест, чӣ ба ин нест. Ҳамаира биброен талаб кунед. Тоҷикистон ҷавон аст, нав аст, итари аст. Тоҷикистон ҷавон нав мешид, бачаи ту Феррари намехарид. Набераи ту дар Дубай хона намехарид, агар Тоҷикистон нав ҷавон мешид. Барои чӣ и Тоҷикистони нав ҷавон и қадар карфар оилаи тура обеспечивать карда истодааст, нахрен оилаи зиндагии мардума обеспечивать карда наметавонад? Пас иди нахрен ша, иҷа гуфта талаб накунен. Чӣ ба наберат аспоша писта мета, модари тоҷик нони хӯрдан надорад. Дар Аврупо дар кӯча саг дар кӯча намемона, соҳиб дора ё ин ки притон дора. Дар Тоҷикистон, дар хиди Кӯлоб, модари тоҷик дар туалет хов мекард. Савол ба шумо, мардум. Пас мо, занҳои Тоҷикистон, чени саги Аврупо қадр надорад, барое ки мо беномусем. Мо беномусем. Мо ждать мекунем, ки ба мо адл мекунад. Дар дунё аз азалаш то имрӯз ҳеҷ ка ба шумо адл намекунад, ҳеҷ ка ба ҳеҷ ка адл кардагӣ нест, то он вақте ки ӯ одам натарса. Ӯ одам битарса, баъд қонуна риоя мекунад. Натарса, намекунад. Маам намекунам, фардо дигаришам намекунад. О, як рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз мекуна, баъд аз 3-4 рӯз як омадан, даромад омадан, баъд фикрҳо иваз шидан мегира ва мегӯ, ки чӣ ба мерам, куҷо мерам, бестам дар ҳамиҷа, бе мардума камтарак шароитша хуб мекунам, мардум дальше дама овоз метан, бо овоз метан, бо местам ҳамиҷа. Не, адл, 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 адл дар хидат айти бояд битарсанд. Аз мардум президент бояд битарсад, аз мардум дипломатҳо битарсанд. Ҳар гоҳи революсияра бояд интизор бошанд ва ин чиз бояд сурат бигирад. Аммо чор тоҷики автоматдор чор тоҷики беавтомати дигара мекиша, мепарона открыто, ба таҳмати хориҷӣ, спонсори хориҷӣ, хоҷаи хориҷӣ, ёра хориҷиё овардан, хориҷиё кардан, хориҷиё, хориҷиё. Гӯё ки хориҷиё ҳамин илҳақанд дар Тоҷикистон, ки кай революсия мешавад. Ҳар ҷое революсия шава, ин тӯҳмат аст, аз хориҷ шида истодааст. Ҳар ҷойда ки шава, ҳар ҷойда мардум бихеза, и амо азияра стилиш ҳами аст: аз хориҷ ёра хезондан, аз хориҷ дода истодан, аз хориҷ карда истодан. И тӯҳмат аст, и тӯҳмат аст. Танҳо военный ёи мора, ҳарбиёи мора, солдатои мора ба инами тӯҳмат возбуждать мекунад, ки бикша тоҷикора. Гӯё ки о хориҷиё мода нападать карданд, давай бикши ёра. Халос, инаме чиз аст. Фаҳмиди накаматони азиз? Барои ҳамо вақте анаму президенти оянда меомадагида, агар ки накуна, агар қонуна риоя накуна, агар дар хизмати мардум набоша, имрӯз нишон додан дар кор аст. Дар Эмомалӣ эксперимент кардан дар кор аст, чӣ кор мешавад дар ҳаққаш, чӣ хели революсия мешава. И эксперимента дар Эмомалӣ карда, президенти меомадагида нишон битен, агар хоҳен оянда Тоҷикистон обод бошад. Тарсиден, бигарден, наму Рустамам сувортон мешава, Сомонам сувортон мешава, фардо Озодам сувортон мешава, Сосонам сувортон мешава. Ғилом меше, мегарден ҷоруб ба даст, дар ба дар. Ина имрӯз Аврупорам сар кардем, иншолло, худо хоҳад, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, қадаммон расид. Иҷам ҳами аҳвол, иҷам ҳами кунковӣ, иҷам сар шидагӣ аст, иҷам, ба худо қасам. Баъд як рӯз мешава, мекишем ҳама ютубам, дигаршам мекишем, ягон давлати дигарро ихтиёр мекунем, ки ҳамин мардума дигар на бибинему, на бишнавем, на дардша бибинему, на ғамша бибинем. Ина ришам сафед кардем, сарам сафед кардем, ҳамаи корро кардем дар ҳаққи мардум. Ин мардум худаш намехоҳад. Дигар чӣ кор кунем ба ин мардум? Чӣ кор кунем? Мо ҳам ҳаёт дорем, мо ҳам зиндагӣ дорем, мо ҳам бояд оила кунем, мо ҳам бояд зан бигирем. Дигар намешава ҳаётмонро дар ҳамин сари мардум бигзаронемушу дар охир пир шем, ин мардум ҳам хел бестан, ама аҳволошон ҳар каму гуфти ҳамун гапо, ки ҳар дар ҳами Аврупо мехоҳанд там хел. Ба худо қасам, ҳамаш мехоҳад, ки Дар болои ту шеф бошад, чӣ менталитет аст, намедонам. Мегӯӣ ки бародар, як тиҷорат ҳастай, хеле маблағ дорӣ. О, мега дорам. Хай мегӯям, қадар қарз дода бистам, тиҷорат бикунем. Не, мега. Намешава, биё ма ҳами тиҷорат ҳама чӣ кунам, ту коргар шамада. Сразу дар болои ту раисӣ фикр мекунад, ӯ бояд дар болои ту раис бошад. Бача мегӯ, ха ором ша, хай бест аввал ма бикунам ҳами кора. Баъд ту да ёрдамат метам охи. Хай намефаҳми ҳами кора. Биё ту бикидама, биё коргар шав. Не. Значит, ти кора карда наметонӣ. Хай ту маблағ дорӣ. Ман кора метонам карда. Хел аст? Хай биё мара ти ёрдам ки як бор, ман фардо тура ёрдам кунам. Ё набоша биё ту бикишо, ман туда ёрдам мекунам ҳами кора. То ҳамун раҳ гаштанша ёрдам мекунам. Ҳамун корот ки раҳ гашт рафт, тамом дига ман мебурам мерам. Ман навестам қатид. Мешава ҳами условия. Фардо мега, баъд кӣ кор мекуна агар ту бирай, мега. Сразу дар болои сар раис шидан мехоҳанд. Ҳамин проблемамон зиёд аст. Воқеан ҳамин проблемамон зиёд аст. Барои ҳамун гуфтум ку ман мардак бори ваъдатон метам. Мо 38 солаем. Ба наздикӣ 39 сола мешавам 6 апрелда. Як соли дига то 40 солагима. Ҳамин мардум иваз шид, иваз шид. Мардум тағйир ёфт, тағйир ёфт. Мардум майдон баромадана ёд гирифт, гирифт. Мардум тағйирот кардана ёд гирифт, гирифт. Дига ман то 80 солагӣ ман дум-думи шумо намедавам бигардам. Тамом, амин Аллоҳу акбар. Ман хизмат ма кардам, ман камбудиро гуфтам. Ман инро открыто гуфта истодам. Тағйирот кардем, меоем ватана месозем дальше. Накардем, мебахшед, дига ма саг нестам биҷакам бигардам кӯча ба кӯча. Тамом, Аллоҳу акбар, ҷамъ мекунем ютуб шам, дигар шам, дигар шам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, як зан мегирам, аки як ду гудакам дар кора оянда, як ота биган охи мара. Тамом дига, бародарои азиз, ман реально гуфтестам шумода. Ягон ҷои хафагиш нест. Ин мубориза танҳо аз Худованд барои мара фарз шидагӣ нест, барои ҳар як тата ҳаст. Ма ҳамчун ҳамин тоҷикистонӣ ҳар камбудӣ буд гуфтам, бурдум мубориза, ма гап мазадам, бигем президент қати каштал ба кашталам шидем дар кӯчо, ҳукуматиёшам қати каштал ба кашталам шидем, паст баландам гуфтем якдигара, ҳар коре кардем, кардем. Ма барои ҳамо бигем ки оли камтарак хидмат қапида истодагим. То ҳами 40 солагӣ ма, баъди 40 солагӣ дигар намешава гуфти ҳаму гапо, дига як амр вақ-вақ кунем бигардем. Ҳамин халқ ки дигар номус пайдо накард, дигар революсияро ёд нагирифтан, камбудиро мо гуфтем, нишон додем, вақти талаб кардана ёд нагирифтан, бародарои азиз, гуфти ҳаму гапо, бахшиш, дигар мо ин ватан тоқа дар мо вобастагӣ надорад. Дигар 40 медром. Дигар дар кӯча лағлақ карда гаштана, гап задана, гуфти ҳаму гапо, таксари қичоқ карданам дига бас аяка. Бас дига таксари қичоқ кардан, ваҷа шаш-ҳафт таксари дирид рафт. Аз пиштиам таксари қичоқ кунем, ма бетаксарӣ мондагием. Бас ай чиз. Дига пайи зиндагӣ мешам, бародаро. Ягон вақт, ягон вақт ягон камбудии ҳукумат мешавад, шояд дар як моҳ як бор, бигем, шояд дар 2 моҳ як бор шавад, шояд дар 6 моҳ як бор шавад. Як мебурам фикру назари хидма кӯто, дига хеле соат гап задани хеле не, кӯто камбудӣ боша, 10 минут, 12 минут агар гап занам, гап мезанам, 5 минут гап занам, гап мезанам, гап назанам, омин Аллоҳу акбар. Ватан ай шумо ҳам аст охи. Ватан номиш Тоҷикистон ай, чи да гардани як қалиқ мезанениш бада мара. Бихезен майда майда. Ҳами қадаре ки ман кардам, ҳар якта дагар ҳами қадарӣ кунед, ҳоли революсия мешид. Бар вақт. Бар вақт революсия мешид. Мо дигар тамом, дигар гуфти ҳамн гапҳо, дигар одам гудакдор мешавад. Барои чӣ ман гудакдор нашудам, зан нагирифтам? Барои ки дар муборизам, бигем ки раҳ да биромадем, дигар фикри тарафа намекунӣ. Барои задан аст, киштан аст, паридан аст, ҳар чӣ ҳаст. Барои ҳамиам бигем ки ман зан нагирифтам, гудакдор нашудам, омадам то ин вақт. Инами 6-уми апрел 39 мешавам. То 6-уми апрели ояндаро, агар Худованд амр бита, ҳар камбудӣ аз гап мезанем. Кардем революсияра, кардем, мерем. Ватан сохтанда дар бартон ҳастам, ҳастам. Ман дар ӯ ватан зиндагӣ мекунам, ҳичиам дар кор нест. Дар ам ватан мерам, ҳаму таксияй када мегардам, кори хидмат. Ма вазифаам дар кор нест, ман талаби вазифаам надорам. Хоҳен, қабул кунен, мерам, кор мекунам. Қабул накунен, дар пай зиндагитон худтон сохтан бигирен. Чизе месозенш, месӯзенш, дигар тем таваккалтон ба Худо. Не ки ман ваъдатон метам, то 40-солагӣ ма, яъне ки инами порталда қатъиётон разбор карда, қатъи Эмомалӣ каштал ба каштал карда мешинем ва дигар ҷо биям, бо мерем, қатиш разбор кунем, фарқ надорад. Ровно 40-солагӣ, охирон день рождения ман отмечать кардам, як видеои дига мекунам, мегӯм: «Ака, ватанам, ай шумо ма саломат бошем, период кунем хитономакатага, май пай зиндагӣ мешавам, тамом». Дига, бародаро, баъд туйда биен, мегӯм, як туй мекунам, як зан мегирам, дута дига фарзанд мекунам, ай пай тарбияи фарзандон мешавам. Дига хонатон обод боша, саломат, сарбаланд бошед.